салом алейкум бародарои азиз, салом алейкум ба кулли нафаре ки тамошо мекунен. Аввал гуфтани ҳостам ки ҳазор раҳмати калом барои ки шумо мехоҳед ки дар YouTube мебинен, имрӯзҳо мақсад комментҳои беҳтарин менависен, қорат мекунен. Ҳамиқа як чи гуфтани ҳастам бародарои азиз ки мақсад фақат як чи мегӯянд дар мардуми мусалмон ки сабр, фақат сабр кунен, ҳақиқат вақти соат меояд мебирояд. Ана баъдан бародарои азиз ин видеое мешавад ки ҳаҷи умра. Бародарои азиз, бародари мо Орзу юрист ки бисёриёт мешинасенш дар ютубам, каналашам дар комментария мемонам. ҳаҷи умра мақсад договор кардагиян, чӣ кардагиян, аз шаҳри Москва ба мақсад ҳаҷ бурдан меоранд. Ана барои гражданиёни Тоҷикистон бошад $1800 аст. Барои гражданиёни Россия бошад $1600. бо мақсад маълумотои пурра мехоҳем дар ҳамин номерои ки намҷаб нависам, мози ҳаҷ умра менависам, акай ҳами Орзу юриста ва ин парда номерои хидмат барои авиакаса ҳай. Бародарои азиз, мақсад чӣ маълумоти бо мехоҳен нашоти ҳами ҳаҷи умра, ҳами якада занг бизанен. Мақсад ҳамаша офис дар шаҳри Москва астай мерен, ҳаматон хито мақсад договора заключение мекунен ба нашоти виза, ҳамаш дар румшай бо мақсад маълумоти пурратар мехоҳен. Акай Орзуро занг бизанен, WhatsApp-ам дорад, мақсад дар номерошам метавонен дар шаҳри Москва занг бизанен, бо қати хидиш гап мезанен, маълумоти пурра метиҳад. Бародарои азиз, баъд нашоти билет бисёртара мақсад чӣ мекунен, билет ба тамоми давлатҳо аст. Бародарои азиз, беташвиш, ӯ як-ду наворе ки як-ду одамое ки монданд шантаж карда, иншоалло ки вақти соат мешава мебинен ҳақиқат чие ва то куҷоро ҳақиқате. Ҳамин номерои хидмат авиакаса муҷират загиён WhatsApp дар фақат ҳозираш наметавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед, барое ки бародарои азиз дар ватан ҳастам, номерои Россия кор намекунад. Фақат дар ҳамин номеро метавонед ки шумо муроҷиат кунед, дар WhatsApp бинависед ё ки занг бизанед, иншоалло ки дар хизмат ҳастем. ҳамавақт дуогӯ бошед бародарои азиз. Марҳамат, касое ки хонаи Худо рафтан мехоҳед, акай Орзу юрист дар хизмати шумо ҳастед. касое ки дар Москва бошед, бо меоин ай пеш қати яка гап мезанем дар офис, ҳамаша договор чӣ мекунем, точка дар офис. Рӯзи чорум, рӯзи даҳум ё ҳабдаҳум рейс доранд ба фикрам. Хай бо акара хича занг бизанед, маълумоти пуррара бигирен. воқеи худованд ҳамата нигаҳбон боша. Бо як бурга дохил мегӯям бародарои азиз, сабр кунен, ҳақиқати мебирояд ки ҳатто бовар мекунен, ҳатто чӣ мегӯянд, жиддатш надоштен, ҳақиқати мебирояд. Фақат сабр бошед. худованд ҳамата нигаҳбон боша. ҳар куҷое бошед, мо ҳамеша дар хизмат. Салому алейкум.